Алхамдулиллахи раббил аламин ва саллаллоху аля сайидина Мухаммадин ва аля али ва асхаби аҷмаин. Бародар ва хоҳрони азиз, имрӯз иншоалло ба саволҳои шумо ҷавоб мегӯем. Ҳамаи мо ҳамсоя дорем ва гоҳо мешавад ки муносибати мо ба ҳамсояҳо нохуб мегардад. Фаҳмидан мехостам ки ислом вобаста ба фазилати ҳамсоядорӣ чӣ мегӯяд? Ҷавоб: бояд тазаккур дод ки ҳаққи ҳамсоядорӣ дар дини мубини ислом ба ҳаққи падару модар баробар аст. ҳамсоя се гуна аст. Якум ҳамсояе ки як ҳақ дорад. Ин ҳамсояи ғайри дин аст ва фақат ҳаққи ҳамсоягӣ дораду халос. Дуюм ҳамсояе ки ду ҳақ дорад, он ҳамсояи мусулмон аст ки ҳаққи ҳамсоягӣ ва ҳаққи мусулмонӣ дорад. Сеюм ҳамсояе ки се ҳақ дорад, он ҳамсояе ки хешованд аст ки ҳаққи мусулмонӣ, ҳаққи ҳамсоягӣ ва ҳаққи хешовандӣ дорад. аз Абу Ҳурайра ривоят аст радиаллоҳу анҳу ки Расули Худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармуданд: ҳар касе ба Худо ва рӯзи қиёмат имон дорад, бояд ҳамсояашро озор надиҳад, ва ҳар касе ба Худо ва рӯзи охират имон дорад, бояд меҳмонашро эҳтиром кунад, ва касе ки имон ба Худо аз рӯзи қиёмат дорад, бояд сухани нек бигӯяд ё сукут ихтиёр намояд. ин ҳадисҳои шарифи ҳабиби Худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам бар мо тарғиб мекунанд ки мо бояд кӯшиш кунем ҳамсояҳои худро залал нарасонем, осеб нарасонем. Бисёре ҳаст саволҳое ки вақте ки бародар ё хоҳарои мо ирсол мекунем, мегӯянд ки масалан ин ҳамсоямо ай ҳад гузарон, ай рӯе ки ай ҳад гузарон, бар ҳамин қадам муносибати бад қатъиу кардам. Мо бояд кӯшиш кунем ки сабр кунем. вақте ки мо сабр мекунем, раҳмати Худо бар мо нозил мешавад. вақте ки мо сабр кунем, мо аз бандаҳои сабркунанда ҳисоб мешавем. савобиш хеле зиёда. ва бояд кӯшиш кунем ки ҳамсоя ё меҳмон ё бародар ё ҳамсар аз тарафи мо, аз забони мо, аз амалҳои мо азият накашад. ҳабиби Худо чӣ гуфтанд алайҳи салату вассалам? Ал-муслиму ман салима муслимуна мин яди ва лисани. Мусулмон он шахс аст ки мисол дигар атрофиёнаш аз забону амалош дар эминанд. Худо ҳамаи моро аз одамҳое кунад ки ай мо дар дигар одамҳо залал набоша. Валҳамдулиллаҳи раббил аламин.